دوستان عزیز سراغای مغازین انا بازاری دیپرازیمای انا اینجا مسجده انا رو پروی مسجد منم مغازینی سکوتر فیدبک دیجی راست همینجا اومده میگیره یک та ин ҳами обуфакҳои нав омадаги айнаи падарка метиҳем яктаи мо бародарҷоно ҳамкории худмона ба банки алиф ба банки эсхата сар кардагем як ҳаска дора инаи пакета бо чихолоша инаи барои борон моронда мепӯшӣ зарядмонакаш ҳуҷҷатҳое ки аз завод меояд инаи сертификатҳои аз завод омадагиш и се нафараҳа як та набераш даиҷа мешина я набераи майдаки дига шиҷада мешина ҷа ручка дора набераи майдаки шиҷара меқапа мебурам берем прогулка вақти чапа карда инами дугоҳош да замин мезанад сухтира за шишад мекунад шикаста я бор автопилот ҳамеҷа қи сар метии ина кнопкаи автопилотча шаст уҷам хича меқапа рафтан мегирад дигар чор режима мешава ё автоматан чор режима режим спорт дора режим драйв дора режим парковка дора баъд задни ходам мерава ина режим р дора мегирим мусафеда як тавети масҷид мерава ҷонаш роҳат мекунад бо да ҳаққи дуо мекунад коро 360 градус то мехира коро дига мешава доставка без сумай ва инаи падаркои шумо мебинед и падаркако ҳамаш ҳашмои без сум бародаро салом алейкум бародарои ғариб кадоми моро дар ютуб боз тамошо кардесай бидрои минениҳои худтона дар комментарӣ бинависен лайк ва подпискаро фаромӯш накунед ҳозир дар бораи инами скутеро ҳамаша як дона маълумот метиҳем нарх навоши он кати ногуфта намонам бародарҷоно доставка тамоми ҷои тоҷикистон дорум доставка без сумай ва инаи падаркои шумо мебинед и падаркако ҳамаш ҳашмои без сум бародаро кадоме ки ҳами скутер харидорӣ мекунад ай магазини мо як та ин ҳами обуфакҳои нав омадаги айнаи падарка метиҳем яктаи скутерҳои 2026 скутерҳои Splimax омад расид бародаро беҳтарин тӯҳфа барои падартон барои масҷидравиш мегирим мусафеда як тавети масҷид мерава ҷонаш роҳат мекунад бо да ҳаққи дуо мекунад коро 360 градус то мехира коро дига мешава скутери Splimax 5 аккумулятора мешава аккумуляторои калон кати мешава опорни диск пеш тормозош вакуумай ё ба як заряд 60-70 километр мегардан ана лошка дора ки ранги мотоцикло борем хе мебардорӣ мемониш лошкада меиста чапа намешава ана пуштишда багаж дора бародари азиз иҷада мешава ягон чишона бигирен инаи тай сиденишам багажай баъд иҷа колонка блютуз дора ини колонкаш хушрӯ мехона баъд режим чор режима мешава ё автоматан чор режима режим спорт дора режим драйв дора режим парковка дора баъд задни ходам мерава ина режим р дора задни ходам мерава фаро дальни ближни поворотник баъд автопилот дора ина масалан режим спорта мемониш як бор меҷиқинам хел ина скорост 30 як бор автопилотам меҷиқи сар метии ина кнопкаи автопилотча ина 60 уҷам хича меқапа рафтан мегирад дигар ана баъд нашуд инаи пулти калитош дутаи дора ҳамаш запас дора дута пул дора ки пулт катиам старт стоп заводид мекунем хе старт стоп заводид меша старт стоп хе мекшенаш айдур бо дутаи дига чип дора чип катиам мегирам хе заводид мекунем чип кати мекшенаш дута калити зажигани дора ба зажиганиам хе заводид мешам мемра ана баъд дар комплектш бародарои азиз нигоҳ кунем бо чӣ дора хеле ҳуй мекунем дар комплекташ каска дора дар комплекташ якта каска дора инаи ҳуҷҷатҳое ки аз заводаш роӣ мекунад и документҳои аз завод зарядмонакаш ҳастай комплектшда баъд педалам дора бародарҷоно ё падзакас омадагиам педал катиам мешава ҳай карда педалам дора комплектшда педалоша баъд қабул карден хитон мечаспонен ҳай мекунем бародарҷоно нархи доставка бурда расонданаш кати 4500 сомон и грузоподъём нестиш ду нафара мебардора то 250 кило вазма мебардора баъд и подъёмам мебурад бародаро ё ба қувватан подъём мадъёмакора мебурад мераванд ба ҳазир баъд или пур бидорен заказ кунен рақамҳои ватсап ҳастад дар болои экранатон ҳозир мегзарем ӯ бародаро ба дим скутер навбати мо Splimax размерҳои 16 мешава бародарҷоно ана и ҳар ду тормозош вакуум меша маслакати ҷош намеқапад тормозои и модели 2026 нав омадаги ина хеле линза дора бародарҷоно ки яхе мошини хеле рӯшанӣ намекунад шавда ана пеши ветерок дора барои шамола гардондан чор режима мешава бародарҷоно режим спорт режим драйв режим парковка режим р задни ходам мерава колонка дора колонка блютуз колонкашам хушрӯ мехона вақти я телефон музика мемонӣ
баъд ин инҷа бо ҷои вешилкаак ҳам дора. Инҷа ягон пакетак харид кардӣ, дар инҷа католиш мекунӣ. Ана комплект шуда чӣ дора бародарҷоно, нигоҳ кунед. Як ҳаска дора, ин пакета бо чихолоша, ин барои борон морон да мепӯшӣ. Зарядмонакш ҳуҷҷатое ки аз завод меояд, ин сертификатҳои аз завод омадагиш. Ҳамаш комплект шуда мерава бародаро. Баъд пишти багажаш ин хеле подсветка гирён мешава. Ин модели 2026 подсветка шавда гирён меша полнисти. Ана ин барои подъём мешава, подъёмои баланда ба ҳазир мебурояд. Агар чапарам кунед дуга дора бародаро. Нигоҳ кунед, ин оҳанои бақва дуга дора. Вақти чапа карда ин дугаош да замин мезанад, сухтира за шад мекунад, шикаста намешиканад. Комплекти инам дута чип дора, дута пул дора, дистансионе ки заводид мекунед мекушен. Ин дута дига чип дора. Чипкати нем мешава ки бикшиша, мехе заводид шикини. Ин дута калити зажиганиай, ин дута калит ай сандиқи ақибшай. Инам бародарҷоно, ам хеле режим чӣ дора? Ина спор намемонумаш. Ина 55 рафтеса, я бор меҷиқим автопилот, ша автопилот худаш автоматически рафтан мегирад, ту газам наҷиқи. Я скорост шаме қапам медава мерава. Ози бародарҷоно, режими автопилота ягон кас газ гира ҷиқидагӣ нестай, худаш автоматически рафтестай. бо як бор ами кнопкаи автопилот меҷиқем, ай автопилот мебурояд. Бародарҷоно, нархи боша доставка бурда расонданаш кати 5500 сомон. Тамоми ҷои Тоҷикистон доставкатон роӣ мекунем. Бидроен ба дили пир заказ кунем бародарҷоно. Доставкаон давоми як рӯз да мерава, мерасад. ҳозир мегзарем ба скутери навбатӣ. Бо диққат тамошо кунед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. электросечарха бори намон омадагия бародаро. Як та мусафиди падар да мегири, ҷа набиракоша, дута дига набираша свор мекуна, ин се нафараҳа. Як та набираш да иҷа мешина, я набираи майдаки дига шиҷа да мешина, ҷа ручка дора. Набираи майдаки шиҷара меқапа, мебураем берем прогулка. Бародарҷоно, ё 5 аккумулятора мешаванд, бори навай 2026. Сиденёш лифтай мешава ки як одамаш кинен, мешава ки се одамаш кинен. Нигоҳ кинен, хе сиденёш дам мешава. ҳозир мегирем, ая одамаш мекунам. инҷа кнопка дора, нера меҷиқем як бор. Нехе мешава як одама, худаш тоқа ҳай мекунам. Вақти кнопка намеҷиқаи ақиб мекашад, мешава се одама, се нафара мешинам. Не ақибш да яшик дора. Не хеле яшик шуда мешава ки бозор дуромад харид кунам. Не яшикак шуда ҳар чи якоша мемонад. Ин комплект не зарядмонак ойнаҳои бакавоиши ҳам хеле чиёшай. Баъд тормозо ҳам почагӣ дора, ҳам дута дастӣ дора, ручникиш дастӣ мешава. Нигоҳ кака, ин я бори да меҷиқа, нихе мемонаш ручник да мешава. Фарқ надора кадоми да мегирен, ин падҷумакора мебуроя бародора, мотори бақва дора. Баъд задни хода мерава, нигоҳ кунед. Задни хода мерава. Ручник дора, фаро дальний ближний, поворотник. Нигоҳ кунед, поворотник чап рост дора. Сигнала, се скоростта мешава. Ана нархи боша бародарҷоно, доставка бурда расонданаш кати 6500 сомон. Номеромон ҳаст дар болои экран, бидурем ба дили пир, ай любой ҷои Тоҷикистон бидурем заказ кунем, любой ҷо доставка роитон мекунам. Давоми як рӯза доставкатон роӣ мекунам. Нархш як бор дига мегум 6500 сомон нархи. Бародарҷоно, борои наву нози расидагия 2026 фирмаи СК, ин фирмаро мо 3 сола уже мефурӯшем, тамоми запчастош ҳастай, любой бозор да меояд запчастоша, запчастошам арзонай ва нархшам арзонай бародарҷоно. Ина ай тарафи дасти ростум размери 16 фирмаи СК. Дискои престиж мешава, хеле нав пачка бародарҷоно, чихолои завод, пленкои заводай. Дискаи престиж мешава, мотори 500 ватта кати, комплект шуда зарядмонак, ойнаош ҳастай. Ана и то 150 кг вазма мебардора. Ин хеле почамонак дора размери 16 ки ба ҳазир почота да иҷа мемонӣ. Комплект шуда дута пульт, дута калити замок, дута калити зажигане дора комплект шуда. Се скоростта мешава, 1 2 3 автоматай. Кнопкаи фара, поворотник пеши қафо дора. Баъд крилош бародарҷоно оҳан мешава, крилои размери 16. Размери 16 крилош оҳан. Ношка дора ақибда ки чапа намешава вақти ношкаш да мемониша. Размери 16 нархш боша бародарҷоно, доставка бурда расонданаш кати 2600 сомон. Давоми як рӯза доставкатон роӣ мекунам. Бидроен номером ҳастай, занг бизанед. Бародарҷоно мегзарем размери 14 фирмаи Эскада, инам бори навай. И размери 14 шай бародари азиз. Нархи боша 2300 сомон. Доставка тамоми ҷо дорем. Инам бародарҷоно се скоростта мешава, дута пул 4 та калит, се скорост дора.
баъд дута тормуз пеши қафо комплект шуда ҳастай, зарядмонакаш, оинаҳош ҳастай, баъд ин ҳуҷҷатҳое ки аз завод роӣ мекунанд. И дискош оҳанӣ мешавад размери 14, хеле чиқоли завод, нолпробега ҳай. Педалам дора комплект шуда ки ба педалам ҳай када мешавад, педалоша мечаспонем да комплект шай. Педалош катиам ҳай када мешавад. Бо як бори дига гуфтам мегзарам бародарҷоно, нархи боша 2300 сомон, доставка тамоми Тоҷикистон ройгонай. мо бародарҷоно ҳамкории худмона ба банки Алиф, ба банки Эсхата сар кардаген. Шумо метавонед то 10000 сомона ба як паспорти холӣ кредит бигирен, 1 сола, 2 сола бародарҷоно. Занг бизанед, бо мефаҳмонем тона. Бародарҷоно инам чи скутер дадем ҷа мебинен аввал то охирша як 5-6 намуд зиёда иҷа, ҳар хела скутерай. Ё 4 аккумуляторан, ин любойташ бародарҷоно аз 30-40 км боло мегарда ба як заряд. Кадоми шакли шумо харидорӣ мекунед, доставка бепул тамоми ҷои Тоҷикистон. Ва инаи падаркакҳое ки шумо мебинед, не макасино чанд моделош ҳастай омадагиай. Ина мудуш ҳастай, ина мудуш ҳастай. Шумо кадомиш ки маъқулай, як скутер мехарен, як коробка макасин, қатъи скутертон падарка, бепул падарка мерава шумода. номерои WhatsApp мо дар рӯи экран мешавад, таги видео да бидурен бародарҷоно, WhatsApp да занг бизанен, бинависен. ҳозир адресҳои магазинама ай берун мефаҳмонам, кадоме ки худаш омадани магазини мо. Биёя магазин бародарҷоно, ай пеш бишина, ҳай куна, бина, харидорӣ куна, мо доставкаш мекунем. дӯстони азиз, суроғаи магазин анаи бозори Ипраземай, ана иҷа масҷида, ана рӯ парои масҷид мана магазини Скутел Фитбайк TJ рост ҳамиҷа омода мегирем.